панди волидайн дар интихоби муошират. дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. хатари озодӣ бемаҳдуд. волидайни азиз, писарону духтарони шумо ба таври лозима ҳифозат карда намешаванд. онҳоро лозим нест бе иҷозати шумо ҳар вақте ки хоҳанд ба ҳар ҷое рафтану ҳар вақте ки хоҳанд баргаштанро ба худ раво бинанд. озодии бемаҳдуде ки дар замони мо ба фарзандон дода мешавад, бисёр одамонро ба марг оварда мерасонад. волидайн ба фарзандон ҳар қадаре ки бихоҳанд бегоҳӣ дар кӯча гаштанро иҷозат медиҳанд ва ҳатто донистан намехоҳанд ки онҳо бо кӣ муоширату дӯстӣ мекунанд. аксар вақт кӯдакон касонеро дӯсту рафиқ интихоб мекунанд ки таъсирашон онҳоро бадрафтору бадкирдор мегардонад. хатари вохӯриҳои бегоҳирӯзӣ. ҷавонон бегоҳӣ дар гурӯҳҳое ҷамъ меоянд ки онҷо бори аввал ба қартабозӣ ё қиморбозӣ машғул шудан, сигор кашидану машрубот истеъмол намуданро ёд мегиранд. ҷавонони боистеъдод ба шарофати чунин гурӯҳҳо майззада ва ҷинояткор мешаванд. волидайни азиз, агар ба шумо маълум аст ки муҳити фарзандони шумо бад аст, баъди фаро расидани шом ба онҳо ба кӯча баромадан ва бо дигарон бозӣ карданро иҷозат надиҳед. агар ин қоида доимо риоя карда шавад, он гоҳ онҳо ба суханони шумо итоат карданро аз худ мекунанд ва майлу рағбатҳои бад нест мешавад. волидайн бояд худашон барои фарзандони худ дӯсту рафиқ интихоб кунанд. волидайн бояд дар хотир дошта бошанд ки муошират бо одамони бадахлоқу бадрафтор ба ҷавонон таъсири марговар мерасонад. агар волидайн худашон барои фарзандони худ ҷамъияти муносибро интихоб намекунанд, агар ба онҳо бо ҷавонони феълу хулқашон шубҳаангез муошират карданро иҷозат медиҳанд, он гоҳ онҳо ба фарзандони худ дар мактабе таҳсил карданро изн медиҳанд ки он ҷо сабақи бадахлоқиро таълим медиҳанд ва дар зиндагӣ амалӣ мегардонанд. мумкин аст ба назари онҳо чунин намояд ки фарзандонашон ба қадри кофӣ иродаи қавӣ доранд то ба бадӣ муқобилат намоянд, вале оё онҳо метавонанд ба ин мутмаин бошанд? ба таъсироти бад дода шудан хеле осонтар аст, назар ба муқобилат нишон додан ба он. волидайн бо ҳам муттаҳид гардида бояд масъулияти ҷиддиро барои ба роҳи рост ҳидоят кардани фарзандони худ ба зимма бигиранд. бисёр волидайн ба фарзандони худ ба ҳар куҷое ки хоҳанд рафтану ба ҳар коре ки хоҳанд даст задан, вақтхушӣ кардану барои худ дӯстони бадахлоқ интихоб намуданро иҷозат медиҳанд. фарзандон шомро дар куҷо мегузаронанд? аз ҳар писар ва духтар дар куҷо вақт гузарондани ӯро талаб кардан зарур аст. волидайн бояд бидонанд ки фарзандони онҳо бо кадом гурӯҳ ҷавонон ва дар куҷо вақт мегузаронанд. баъзе фарзандон волидайни худро фиреб медиҳанд то корҳои бад ва шармгини худро пинҳон намоянд. аз ин рӯ волидайн бояд ҳушёр ва бодиққат бошанд. ба фарзандон ба фикри волидайн бовар карданро таълим диҳед. волидайни азиз, принсип ва одатҳои фарзандони худро ҳамчун гаҳвараки чашм ҳифз кунед. ба фарзандон ба фикри таҷрибаи худ бовар карданро ёд диҳед. ба онҳо бигӯед ки шумо феълу хислати инсонҳоро назар ба онҳо ки таҷрибаи камтар доранд хубтар мефаҳмеду қарорҳои шумо набояд мавриди баҳса қарор бигиранд. маҳдудият бояд қатъӣ, вале меҳрубонона бошад. волидайн набояд бо майлу рағбатҳои фарзандони худ гузашт намоянд, балки бояд вазифаи аниқу равшани худро қатъиян ба ҷо биёранд. волидайн бояд фарзандони худро бо иродаи қавӣ ва қатъият, вале ба ҳар ҳол бо меҳрубонию муҳаббат нигоҳ дошта ба амалӣ гардонидани хоҳишҳои бади онҳо розӣ нашаванд. ҷавонону кӯдакон на танҳо дар амнияти комил қарор мегиранд, балки боз ҳам хушбахттар мешаванд вақте маҳдудияти солимро дар зиндагии худ эҳсос менамоянд, назар ба он ки мувофиқи майлу рағбатҳои худ амал мекунанд.